ҳамин як ду рӯзада бо дар ӯ канали юристиҷерам видеоклинира сар мекунем. Не бародарони азизу гиромӣ қадр, синни соли даъватшавӣ ба хизмати ҳарбӣ. Салом тамошобинони азизу гиромӣ қадр. Имрӯза видеои мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария нависонда будем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк монед. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, мехоҳам аввалан як чиза ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам. Бисёри нафарҳо дар комментарияҳо савол додиянд оиди канали дигаримон, яъне ки дар канали юристиҷе чӣ ба видео накардесем ва бозие ки рафтесай бозӣ чӣ шид. Канали юристиҷе як ҳафтаина блок шудагия видео партофта намешавад ва бозие ки буд бозӣ рафтесай бе ташвиш. Бародарои азиз, ҳамин як ду рӯзада бо дар ӯ канали юристиҷерам видеоклинира сар мекунем, шумо интизор бошед. Хоб, акнун шурӯъ мекунем мавзӯи асосии имрӯзара ва саволҳои шуморо хонда ҷавоб мегардонем. Як кас нависонда ассалому алайкум акаҷон, мегуфтем оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ меган қонуни нав биромадай ва синни соли даъватшавиро боло бурданд. Ҳамин гап ростсай, ҳақиқат дорад ё ин ки не? Не, бародарони азизу гиромӣ қадр, синни соли даъватшавӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло рафтагӣ нест. Хеле ки буд ҳаму хелай. Дар Федератсияи Русия тағйиротҳои нав шидагӣ буд, танҳо дар Россия синни сола боло бурдагӣ буданд, яъне ки дар Федератсияи Русия даъваткунӣ ба хизмат то синни 30 сола расидагӣ. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Мешавад Тоҷикистон рубли русӣ Москва перевод кунем? Ай 5000 рубл чанқа комиссия мегирад? Бародарои азиз, ин вобаста аз ҳаму мақсад банке мекунад ки шумо пул перевод мекунед. Мисол мегирем, агар баъзе нафарҳое ҳастанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, вале картаи Сбербанк доранд, ба ҳамун Сбербанкшон ба Федератсияи Русия ба Сбербанка перевод мекунанд ва ин бекомиссия мебошад. Вале боз баъзе нафарҳое ҳастанд ки аз картаҳои тоҷикӣ мисол ба картаҳои российскӣ перевод мекунанд. Дар ин ҳолат ҳамун банкҳо чӣ қадаре ки муқаррар кардагӣ бошанд, фоизи худшонам мегиранд. Як кас нависонда ассалому алайкум ака, як савол доштам, илтимос ҷавоб диҳед. Як рафиқам аз Золотая корона 10,000 қарз гирифтак. Сума дар картаи Сбербанки ма гузаронд, сумро наспорида ба Тоҷикистон рафт. Оё мада ягон проблема намешавад? Илтимос ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. Аммо кредит ба номи касе ки гирифта шудагӣ ба номи аму ба ҳисоб меравад. Мисол вақте ки нафарҳои кредит мегиранд, ай Золотая корона мисол, ё ягон ҷои дигар телефон мегиранд, дигар чизо, дар ҳолати наспоридани пул фикр накунед ки мисол аз сари шумо озод мешавад ҳамун қарзи шумо. Дар кадом ҳолате ки набоша, шумо уҳдадор ҳастед ки қарзи худтонро пардохт кунед. То ҳатто як мисол оварда мешавад ки барои қарзи симкартае ки ба номи худтон боша симкарта, тӯли 6 моҳ зиёд агар ҳамун қарз пардохт карда нашавад, дар ҳамин ҳолат метавонад ки ҳамуро причина кунанд барои запрет навест кардан. Як кас нависонда ассалому алайкум солбон. Патент ма як моҳ муҳлаташ монд, ай корхона трудовой дунам. Патента споридум 15 рӯз пас рафтам, гуфтанд ки патент аннулировать шудагӣ. Як сол патент карда наметавонӣ, хона омадам, обратно брам Россия даромада метавонам. Бале шумо вақте ки обратно ба Федератсияи Русия мерен метавонед ворид бошед, ин запрет нестай, вале мутаассифона вақте ки патент аннулировать мешавад, то муддати як сола шумо наметавонед дигар ки ҳуҷҷат пешниҳод кунед барои гирифтани патент. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар Москва бе документ кор кунӣ, Тоҷикистон рави запрет намекунанд. Мо дар ин ҳолат чандин боро ба шумо гуфтагӣ ҳастем ки мисол вақте ки шумо патент надоред ё ки регистратсияро надошта бошед, агар шуморо дастгир накунанд дар ҳамун ҷо биданатонда, вақте ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешед, вақте аз таможни контрол гузаштан, баъзе ҳолатҳое мешавад ки аз шаҳрвандони хориҷӣ, аз муҳоҷирони корӣ ҳуҷҷатҳои заруриро талаб мекунанд, яъне ки патент талаб мекунанд, мигратсиони карта талаб мекунанд ва регистратсия талаб мекунанд. Агар ҳамин ҳолатда ки шумо дучор бошед, баъдан шуморо запрет монда метавонанд. Агар ки дар таможни гузаштан аз шумо ягон ҳуҷҷат напурсанд ва дар паспорт ҳам печат монанда бигзаред, ягон мушкилӣ намешавад. Лекин ба ҳар ҳол бе документ кору фаъолият кардан барои шаҳрвандои хориҷӣ хатарнок мебошад. Муҳиддин нависондай. Ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ ба загранпаспорти тоҷикӣ шаҳрванди Русия душаҳрвандӣ дошта боша, ҳозир омада метавонад ё ин ки не? Тибқи тағйиротҳои нави Федератсияи Русия, нафарҳое ки двойное гражданство доранд, вақте ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешаванд,
то загранпаспорти российский надошта бошанд, аз таможни контрол гузашта наметавонанд. Нафарҳое ки мисол аз Тоҷикистон ба Россия мераванд мисол загранпаспорти российский надоранд, двойной гражданин бошанд, агар иёра метавонад ки ворид кунанд ба Федератсияи Русия бо роҳи пардохт кардани ҷарима. خب тамошобинони азизу гиромӣ, қадр агар ягон саволи иловагӣ бошад метавонед ки дар комментария бинависонед. То видеоҳои оянда.